Салому дуруд бар ҳама ҳамшаҳриёни азиз. Кишвар, парчамеро ки пушти сари ман мебинед, парчами Ҷумҳурии Тоҷикистони азиз, ҳамсояи ҳамешагии мост. Мо кишвари ҳамсояро, хусусан кишвари Тоҷикистонро бисёр дӯст дорем, чун як мардуми диёнатбоз, як мардуми рост қадам ҳастанд. Аз инҷо ман барои мардуми Тоҷикистон садо мезанам: мардуми Тоҷикистон, ховару бародарони азиз, мардуми Афғонистон, Хуросони Кабирро имрӯз танҳо намонед. Мардуми Афғонистони Хуросон имрӯз сахт дар шароити душвор бо хуну хок дасту панҷа нарм мекунад. Шумо, мардуми Тоҷикистон, ифтихори мо ҳастин. На танҳо ки имрӯз ифтихори мо ҳастин, солҳои сол шумо ифтихори мо будед. Мо шуморо дӯст дорем. Мо шумо ҳамеша аз як хуну аз як ришу аз як панҷа ҳастем. Ҳамон тур ки 30 сол пеш дар Тоҷикистон артиши қишини Шӯравӣ ҳамла карда буд, мо дарҳои мо барои Тоҷикистони азиз, барои шаҳрвандони Тоҷикистон боз буд. Имрӯз ҳеҷ вақт даратонро барои афғон набандед, барои Афғонистону Хуросонӣ набандед. Чашми умеди мардуми Афғонистон имрӯз ба кишварҳои ҳамсоя ба мисли Тоҷикистон аст, ки мо мардуми Тоҷикистонро, мардуми Ӯзбекистонро, мардуми Туркманистонро, мардуми Эрон, ки аз кишварҳои наздики мо аст ва башардӯст ҳам ҳастанд, мо онҳоро дӯст дорем. Дӯст доштани мо кишвари Тоҷикистон дар садри ҷадвал қарор дорад. Бародарони тоҷик, шумо ҷигари мо ҳастин, шумо нафаси мо ҳастин. Мо ба шумо сахт эҳтиром дорем. Ҷӯру сиҳатманд бошин, дар паноҳи Аллоҳ бошин, ҳар ҷо ки ҳастем.